ба диққати таълимгирандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҳамчун муассисаи таҳсилоти иловагӣ қабули хонандагонро ба иттиҳодияҳои таълимӣ эълон менамояд. муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Сино дорои 10 иттиҳодияҳои таълимии забон ва адабиёти тоҷик, забони англисӣ, математика, физика, химия, биология, география, технологияи иттилоотӣ, таърих, асосҳои давлат ва ҳуқуқ буда аз рӯи завқ ва хоҳиши таълимгирандагон ба иттиҳодияҳои таълимӣ тариқи суҳбат ҷалб мегарданд. Марказ дар се зинаи равиявӣ, зинаи омодагӣ, инкишофдиҳанда ва такмилӣ ё худ олимпӣ фаъолият мекунад. базаи асосии маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Сино базаи фанҳои дақиқ буда хонандагонро барои иштирок дар олимпиадаҳои байналмилаливу ҷаҳонӣ омода менамояд. беҳтарин сармоя вақт аст ки шумо онро дар маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар давраи таътили самаранок ва хотирмон сипарӣ мекунед. телефон барои тамос 236 99 78. суроғаи мо шаҳри Душанбе, кӯчаи Маяковский 42.